ин гурӯҳи сайёҳон аз Италия мебошанд. онҳо рӯзи 21 феврал ба сарҳади Тоҷикистон ворид гардиданд. пас аз гузаронидани давраи карантинӣ дар шаҳри Хорух муайян гардид, ки сиҳати хуб доранд. ҷаҳонгардон бошанд аз шароит ва хизматрасонии макони карантин изҳори сипос намуданд. Андрея Микели ҳамроҳи дигар ҳамватанонаш тавассути хатсайри Хорух Дарвоз, Кулоб Данғара, Норак Душанбе сайёҳати худро идома доданд. имрӯз бо роҳнамоии масъулини Кумитаи рушди сайёҳӣ аз мавзеъҳои ҷолиби шаҳри Душанбе аз ҷумла Коғи Наврӯз дида намуданд. яке аз ҳадафҳои стратегияи рушди соҳаи сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон ин муаррифии имкониятҳои сайёҳии ҷумҳурии Тоҷикистон дар дохил ва хориҷи кишвар мебошад ва чӣ хеле ки дидед ҳадафи ташрифи ин сайёҳони шаҳрвандони Италия ба ҷумҳурии Тоҷикистон теъдоди онҳо 5 нафарро мебошад. онҳоро мураххас кардан аз 14 рӯзаи гирифтаи карантин. баъдан онҳо дидан намудан аз имкониятҳои сайёҳии вилояти Хатлон, аз ҷумла аз мадрасаи Хоҷа Машҳад, оромгоҳи зиёратии Мир Саид Алҳамадонии шаҳри Кулоб ва дигар имкониятҳои сайёҳӣ ҳам вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ҳам вилояти Хатлонро дидан намуданд. сайёҳонро манзараҳои рангини Коғи Наврӯз ва ҳунарҳои миллӣ ба ваҷд овард. ҳар як ороишоти дару девори ин мавзеи сайёҳӣ ба назари онҳо ҷолибу афсонавӣ менамуд. аз ин рӯ ҷаҳонгардон ҳар як манзараро, ки санъати амалӣ дар он инъикос гардидааст, бо таваҷҷӯҳи махсус назора мекарданд. онҳо иброз намуданд, ки Тоҷикистон бо ин қадар имкониятҳои сайёҳие, ки дорад, солҳои наздик бояд ба як кишвари тараққикардаву пешрафта дар соҳаи сайёҳӣ табдил ёбад. мо дар кишваре қарор дорем, ки аз ин мушкилоти ҷаҳонӣ, яъне коронавирус, мардумонаш дар амон ҳастанду кишвари шумо аз ин вируси марговар орӣ аст. мо аз ин бисёр хушҳол гардидем. пас аз гузаронидани давраи карантин, мо ба як қатор шаҳру навоии шумо сафар намудем. ба ман фарҳангу тамаддуни шумо бисёр писанд омад. зимни сафар ба минтақаҳои сайёҳии Тоҷикистон, мо эҳсос намудем, ки кишвари шумо мардуми меҳмоннавоз дораду хӯрокҳои миллиятон бебаҳост. бо хуб шудани вазъият дар олам, ман мехоҳам дубора ба Тоҷикистон биёям ва инро ба тамоми ҷаҳонгардон тавсия медиҳам. айни ҳол онҳо дар шаҳри Душанбе қарор доранд. итминон аст, ки рӯзҳои наздик онҳо тавассути хатсайри гирифташудаи вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути хатсайри Душанбе Франкфурт интиқол гарданд. сайёҳон бо таъссуроти рангин ва хотираҳои ҷолиб аз кишвар берун хоҳанд шуд. барои бозгашти ин сайёҳон бошад мақомоти дахлдор чораҳои зарурӣ меандешанд. ёдовар мешавем, ки коронавирус рӯбарӯи ҷомеаи ҷаҳонӣ мушкилоти ҷиддиеро гузошта, хатари он ба аҳолии сайёра таҳдид мекунад. дар соҳаи сайёҳӣ низ кишварҳои олам ба як қатор мушкилиҳо мувоҷеҳ шудаанд. зеро бо хуруҷи ин беморӣ ва чораҳои пешгирикунанда сафари ҳазорон сайёҳ ба кишварҳои гуногуни олам лағв гардидааст. бо вуҷуди он ки ин беморӣ дар Тоҷикистон ба қайд гирифта нашудааст, вале тадбирҳои зарурӣ боз ҳам тақвият меёбад, зеро саломатии аҳолӣ бойгари давлат аст.